пуштам. Ҳаматон дароин дар канали Олами ТВ подписатсия кунед, лайк монед, барои он ки агар хоҳе ки табака бихӯрем, марҳамат ба рақамҳои мо занг занед. Такси граница арзон шуда. Табака дар мошин табака метиҳам. Границада нем хеле табака. Граница хоҳе ки рай арзон мерай миёй. Дар мошин табака метиҳам. Не хеле табакаи даст хати хона да пихтагӣ ба поча киштагӣ. Не бародаро. Инера табака мегам. Инера ҷизи биз мегам. Касе ки пихта наметуна марҳамат канали моро тамошо куна. Ана випечка меган ин пакета мегирӣ. Аҳа. Дидем бародарони азиз, ин бениҳоят табакаи бамаззай. Агар хоҳед ман бовар накунед ку ман шумо нишон метавонам. Пухтагӣ тайёр шудагӣ дидӣ? Агар хоҳед марҳамат ба меҳмони мо такси Москва. Шӯхияй бародаро, такси пакси нестай. Касе ки мехоҳад табака барои дар хона бипаза бихӯра, марҳамат аз фирмаи Халял метавонед истифода баред, ё ки метавонед ай рафиқони худ аз худи бозори дар тамоми шаҳрҳои Россия бозор ҳастай, бозори ҳайвонот, бозори птичий рынок мегам ҳастай. Марҳамат бигирен, амхели хонада биёрен, дар дарин пакет дозен. Ҳамин фақат дар пакет партоен, тамом. Пакет дан дозен, нахел пакет ҳастай, випечка пакет мегам, специально для курица, барои мурға. Букинем ман хеле мурға мегирем, ман мехӯрем. Нигоҳ накунед ки. Яко. Мазаш олиҷоноба. Секретш медонед дар чия? Дар даруни рӯғани худаш мепаза якум, камтарак намакш мекунӣ. Дигар ягом чиз наандозе. Ҳама секрети хубаш бе приправа пухтани тарзи пухтани мурғ. Бовар кунед, ҳам хел дар даруни рӯғани худаш ҳам ка мепаза ки мехӯри лав даҳанта гуфти гапо канда мегирӣ. Приправа наандозем. Приправа вале ҳамаш барои гуфти гапо мо шумо нест бародаро. Чиста, тоза, маззаи бамазза худи ҳамин мурғ аст. Бе ягон вай приправа. Саломат бошед бародаро. ҳоз ман инро дар тарелка мегирам. ба ҳазур мебарам, нишон мехӯрам. дуо мекунем ки ҳамаи мардуми ғарибо ҳам хешкамшон сер бошанд. Саломат бошед бародаро. Олами ТВ ман аз тани ту мехӯрам. Подписка ки зиёд шуд, ту пас аз тани ман бихӯр. Саломат бош. Олами ТВ ане мурғ барои ту. Ман аз тани ту мехӯрам. Агар хоҳе ки табака бихӯрем, марҳамат ба рақамҳои мо занг занед. Такси граница арзон шуда. Табака дар мошин табака метиҳам. Границада нем хеле табака. Граница хоҳе ки рай арзон мерай миёй. Дар мошин табака метиҳам. Не хеле табакаи даст хати хона да пихтагӣ ба поча киштагӣ. Не бародаро. Инера табака мегам. Инера ҷизи биз мегам. Касе ки пихта наметуна марҳамат канали моро тамошо куна. Ана випечка меган ин пакета мегирӣ. Аҳа. Дидем бародарони азиз, ин бениҳоят табакаи бамаззай. Агар хоҳед ман бовар накунед ку ман шумо нишон метавонам. Пухтагӣ тайёр шудагӣ дидӣ? Агар хоҳед марҳамат ба меҳмони мо такси Москва. Шӯхияй бародаро, такси пакси нестай. Касе ки мехоҳад табака барои дар хона бипаза бихӯра, марҳамат аз фирмаи Халял метавонед истифода баред, ё ки метавонед ай рафиқони худ аз худи бозори дар тамоми шаҳрҳои Россия бозор ҳастай, бозори ҳайвонот, бозори птичий рынок мегам ҳастай. Марҳамат бигирен, амхели хонада биёрен, дар дарин пакет дозен. Ҳамин фақат дар пакет партоен, тамом. Пакет дан дозен,
Нахе пакет астай, выпечка пакет меган, специально для курицы, бари мурга. Букинем нахе мурга мегем, а мехи. Ниган кники. Яко? Мазаш олиҷаноба. Секретш медонед дар чия? Дар даруни рӯғани худаш мепаза якум, камтарак намакш мекунӣ. Дигар ягум чиз наандозед. Ҳама секрети хубаш бе приправа пухтани тарзи пухтани мурғ. Бовар кунед ҳам хел дар даруни рӯғани худаш ҳам ка мепаза ки мехӯри лав даҳанта гуфти гапо канда мегирӣ. Приправа наандозед. Приправа ва ё ҳамаш барои гуфти гапо мову шумо нест бародаро. Чиста, тоза, маззаи ба мазза худи ҳамин мурғ аст. Бе ягон вай приправа. Саломат бошед бародаро. ҳозир ман инро дар тарелка мегирам. ба ҳазур мебарам, нишона мехӯрам. Хай дуо мекунем ки ҳамаи мардуми ғарибо ҳам хел шикамшон сер бошанд. Саломат бошед бародаро. Пока.